салом дӯстон, шумо дар комментиро нависед ки ба мо як бозӣ ё ки барномаеро нишон медиҳед ки пуловона дар картаи Сбербанк гирифта бутонем ва дар ин барнома шумо метавонед пулотона дар картаи Сбербанк гирифта бутонед. Силка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Барномаро мекушоем ва дар боло смотреть рекламу нависаги мо бо историяи реклама пул кор мекунем. Смотреть рекламаро интихоб мекунем ва иҷозат мекунем ки реклама тамом шава. Аз тарафи дасти рост болода крестик пайдо мешавад. Крестикро зер мекунем, реклама маҳкам мешавад ва баланси мода 17 арбуз шид. 8 арбуз буд, 17 арбуз шид. Ва ин арбуз пули ҳамин бозиро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кинем. Ин бозӣ телеграм канал дорад, метавонем вступид в наш телеграм канал, метавонед подписатсия кунед, перейти в каналро интихоб мекунем. Агар бихоҳем подписатсия мекунем ва хабарҳое ки нави дар бораи бозӣ нишон медиҳам дар ҳамин телеграм шумо метавонед бибинед. ва вивода интихоб мекунем. Дар инҷо пуловона мо метавонем дар кашлоки Payer, PayPal, Сбербанк, Тинькофф метавонем пуловона бигирем. ва инҷо минимальна вивод нависаги ки 1150 арбузов. Комиссия за вивод 15%. Комиссияш бошад 15%. ва инҷо кашлоки дар коримона мегирем. Мисол ман Payer кашлокро интихоб мекунам. дар инҷо рақами кашлокмона менависем ва продолжитро интихоб мекунем. ва инҷо арбуз нишон додага поёна бошад кашлоки Payer-мона ва вестиро интихоб мекунем. Агар кор карда бошем 1150 арбуз пул дар баланси мо мегзарад. Историяро интихоб мекунем. Дар инҷо мо нишон додагае ки 17 арбуз кор кардагем ва ҳозир баланси пули рубл дорем 0. Бомошро интихоб мекунем. Дар инҷо дар бораи бозӣ нависагие ки реклама яке нишоната чикор кардан дар кораи не работает кнопка вивода як кнопкаи пулгирӣ кор накунад чикор кардан дар кораи курс арбуз в рублях чанд сум гуфта нишон додагие дар инҷо. Инҷо бо нависагие ки курс арбуз в рублях минимална вивод 1150 арбуз 1150 арбуз 10 рубл мешавад. 115 арбуз бошад 1 рубл мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.